салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанону ҳамдиёрони азиз. Умедворам, ки ҳамакаса хубу бардам бошед. Бародарои азиз, хоҳарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамин навора чанд қадаре метавонед подделиса кунед ба ёру дӯстон, ба хоҳарон. Як хоҳар барои мо бо шумо лозим, ба Любов Александровна. Мо як бор дигар навор кардагӣ будем. Бародарои азиз, хоҳарои азиз, як нафар лозим ба ҷои кор, ба ҷои хоб, документатсия. Боз аз 30,000 зиёдтар, агар духтари нағз бошад, гапгӯшкун бошад, коркун бошад, аз 30,000 зиёд мекунанд. Ҷои хобшон, мақсад хонаи дуэтажа доранд, мисол ёрдамчӣ барои хона, ба рӯсияш домработница мешавад, ё мисол ёрдамчӣ ҳамон хонадон мешавад. Мақсад барои ҳавай бародарои азиз ҳамин наворро далитса кунем. Номерои Любов Александровна дар зери навор мешавад. Инчунин бародарои шаҳри Екатеринбурга ба кор даъват мекунем. Инчунин хоҳароям хлебзавод, пекарня дорем. Семена 1600 гуфта монам. Касое ки хоҳишманд, номерои ман дар зери навор мешавад. Авиакасса низ номеро ҳамун якта номер 97 97 932 115 97 97 ва номерои Любов Александровна низ дар зери навор мешавад. Телефон кунед.